телефоншона набардораман. Яка? Ваки ягам зан задеста. О занакиҷу. Алло, Маракиҷу созасте нағзасте? Чо карӣ? Маракиҷу, ту имна як моши аст. Та сумроӣ наками, айса квартира пулӣ, бо холодильник мухолӣ. Ман зарплатама гирифтам. Имрӯз роҳат мекунӣ, чӣ переживат мекунӣ? Неки карто проблема кадестан. Ва чӣ роҳат кунам намедонам. Иқдом дар Орионбонк марак бикун ташитоб. Кушоя сурат ҳисоб? Не. Ё корти милли, роҳиму ку бефоиз. Бо метунӣ бурд кунӣ. 5 хона дар Душанбе, 10 та электромобил. Биёй такси кор кунӣ. Нарай дила хориҷа. Дести дига миҷа. Соз бахто. Ин ҳами ҳозина гирib роҳат мекунам занакҷон. Иқдом то кая давом мекунам? Иқдом то 7 сентябр давом мекунам Маракиҷу.